барои ҷавонони раштие ки бадиаххониро рӯи саҳнаи филармонияи давлатии тоҷикистон иҷро кардан баромадашон як имтиҳони муҳим буд, зеро ба ҳунару маҳорати онҳо нафарони касбӣ баҳогузорӣ мекунанду ҳар имову ишора, иҷроишу пешниҳодашон мавриди таваҷҷӯҳ аст ва овозу истеъдодашон ҳам барои баҳогузории ниҳоӣ нақши асосӣ дорад. ҳамин гуна талабот ба ҳамагии иштирокчиёни фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 ҷиддӣ аст, то аз ин миён воқеан дурдонаҳои нав дарёфт гардида барои рушди санъати миллӣ дастгирӣ ёбанд. дар ҳамин миён аз ноҳияи Рашт низ шумораи зиёди дастаҳои ҳаваскор мавҷуданд ки имрӯз тариқи Андалеб 2021 малакаи худро ба аъзои ҳакамон нишон доданд. бо маҳорати иштирокчиёни даври ниҳоии фестивали мазкур аз ноҳияи Рашт ҳамчунин муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар баробари ҳакамони озмун ошноӣ пайдо карданд. дастаҳои ҳаваскори ноҳия дар тамоми номинатсияҳои озмунӣ аз ҷумла хор, рақс ва бадеа малакаи худро нишон дода, ҳамчунин бо муаррифии сарулибоси миллӣ аз рушди ҳунарҳои халқӣ дар ноҳия иттилоъ доданд. рӯи санаи Андалеб асосан дастаҳои ҳаваскор ҳунарнамоӣ мекунанд ва ҳамагии иҷроиш дар ин ҷо ба таври зинда иҷро мегардад. ин тадбири фарҳангӣ солиёни зиёд аст ки идома дорад ва ба як сабқат миёни дастаҳои ҳаваскор аз саросари мамлакат табдил ёфтааст. имсол ҳам 22 даста аз тамоми Тоҷикистон дар даври ниҳоӣ барои гирифтани ҷоизаи асосии ин фестивал миёни ҳамҳунарсанҷӣ доранд. яке аз шартҳои озмун бозори ҳунар аст ки иштирокчиёни ноҳияи Рашт дар сани филармонияи давлатӣ гӯшаи ҳунарҳои миллиро ташкил карда ба иштирокчиёну ҳакамон пешниҳод намуданд. имрӯз дар даври ниҳоӣ ин тадбир аҳли ҳунари ноҳияи Тоҷикобод баромад хоҳанд кард.